салому дуруди бепоён ба кулли мухлисон ва ҳаводорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ин шаб дар Манчестер як чиз маълум шуд. вақте ки то аз уҳдаи камбек намебароӣ, беҳтар аст ба подшоҳи камбекҳо даст нарасонӣ. реал ҳатто бо режими арбелои ба фикри аксарият сусту заиф ба Англия омад ва оромона Манчестер Ситиро аз роҳи рақобат дар Лигаи Чемпионҳо берун кард. он гуна берун кард ки гӯё як нафар кӯдакеро мегӯяд ки равҳе усу бозӣ кун. гӯё касе дар иттиҳод тугмаи Control Delete-ро пахш кард ва системаи Пеп Гвардиола якбора нест шуд. ҳама чи аз корти сурхи Бернарду Силва оғоз гардид. Сити 10 нафара монд ва онҳо барои аждаҳорони мадридӣ чун ҳасибе миёни ду пора нони тунук монданд. осеби Тибо Куртуа барои Реал фоҷиа нашуд. ба ҷои ӯ Андрей Лунин баромад ва нишон дод ки дар Реал ҳатто дар курсии эҳтиётӣ будан ҳам сатҳи элита дорад. баҳси асосӣ пеш аз пеналти офсайд буд ё не? саволе ки эҳтимол ҳеҷ вақт ҳал намешавад. голи Винисиус Жуниор бошад танҳо гол набуд, ҷавоб буд. ёд доред овезаи соли гузашта бо баҳси туби тиллоии Родри ва ишора ба суриди дилатро аз гирья кардан об кунро. он ҷо мухлисони Сити қалби бразилиро шикаста буданд. ин дафъа Винисиус ба ҳамон суруд ба онҳо ҷавоб гардонид, танҳо бе мусиқӣ ва бо ишора. Сити бозии бад надошт, тамоми нерӯи худро сарф кард, вале кӣ бола бихандон ба хона баргашт? хулоса барои Сити як дарси дигар, на ҳар як дастае ки бо ту бозӣ мекунад соҳиби таърих мешавад. реали Лигаи Чемпионҳо аз реали Ла Лига ҳамин қадар фарқ доштааст ки вақте ҳама чиз баробар мешавад, онҳо роҳе барои буридан меёбанд, дигарони хел нестанд. маслиҳат ба мухлисони Сити: ҳар вақте аз пешатон Реал баромад, беҳуда чипта нахаред. дар Ливеркузен дастаи Байер кӯшиш кард ҷанг нишон диҳад, аммо дар Лондон саҳна тамоман дигар буд. ин ҷо танҳо як даста ҳукмронӣ кард: арсенале ки дар бозии аввал ба таври нофаҳмо мусовӣ кард. бале дар оморҳо Байер дар бисёр ҷиҳат пеш буд. тӯбдории зарбаҳои кунҷӣ ва зарбаҳои онҳо асосан баъд аз он зиёд шуданд ки Арсенал аллакай бо 2 гол пеш буд ва қасдан бозиро ором кард. то он вақт майдон пурра дар ихтиёри канонирҳо буд. дар нимаи аввал фишор дар авҷи аъло буд. Леандро Тросар 3 маротиба таҳдиди голзанӣ кард. Габриэл Магалянс 2 бор ба задани гол наздик шуд. Букайо Сака бошад доим дифои рақибро ба изтироб меовард, вале дер ё зуд ин фишор бояд натиҷа медод ва дод. дар ҳақиқат пеш аз танаффус Эберичи Эзе паси зебои Букайо Сакаро қабул кард. тӯбро рост ба кунҷи ба истилоҳ 90 дарвоза ҷойгир намуд. голе ки на танҳо ҳисобро кушод, балки бартарии пурраи Арсеналро тасдиқ намуд. баъд аз танаффус Байер гӯё каме ҷон гирифт, аммо ҳамин ки онҳо ба ҳамла гузаштанд ва тактикаи худро иваз карданд, фавран ҷазо гирифтанд. Деклан Райс дар нимаи майдони рақиб тӯбрабоӣ кард, пеш гузашт ва бо зарбаи дақиқ ҳисобро 2-0 кард. дар ин лаҳза бозӣ амалан тамом шуд. Арсенал ақиб нишаст, назоратро аз даст надод ва оромона бартарии худро нигоҳ дошт. ягона имконияти воқеии Байер дар дақиқаҳои охир буд ки Давид Рая зарбаи хатарнокро наҷот дод. ғалабаи боэътимоди канонирҳо онҳоро ба даври навбатӣ мебарад ки дар он ҷо бо Спортинг рӯбаро мешаванд. барои шерҳои португалӣ расидан ба ин марҳила худ муваффақият аст, аммо дар ин ҷуфт росташро гӯем фаворит дастаи Микел Артета мебошад. савол ба мухлисони Арсенал: агар имсолам дастаатон ҷоизаҳои асосиро нагирад, мухлисиятонро давом медиҳед? бозии дастаҳои ПСЖ ва Челси аз бозиҳои ҷолиби давр буд, аммо вақте ҳисоби бозиро мебинӣ, забонат пеш намеравад ки бигӯӣ ки Челси ба қавле зур бозӣ карду хайр бой дод. ҳарчанд воқеан Челси хуб бозӣ карда буд, аммо ҳисоби 8-2 боз ҳам намегузорад ки ба ин андеша розӣ бошем. парижиҳо аввал дар хона бо ҳисоби 5-2 ғалаба карданд, вале он бозӣ гӯё ки каме баҳснок буд, аммо он чи дар Лондон рух дод аллакай изҳороти ҷиддӣ буд. бидуни ягон шояд, бидуни ягон агару магар, ҳама чиз барои Челси аз дақиқаи 6 сар шуд. вақте Хвича Кварацхелия ҳисобро кушод, ин на танҳо гол буд, ин шикастани нақшаи Росеньор буд ва вақте дар дақиқаи 15 Брэдли Барколя фарқиятро зиёд кард, аллакай маълум шуд ки имрӯз камбек памбек нест. баъд аз ин бозӣ ПСЖ реҷаи идоракунӣ гузашт. парижиҳо шитоб накарданд, хавф накарданд,
фақат идора карданд. Сафонов он шаб на танҳо дарвозабон буд, вай девор буд. ҳар зарбаи Челси, ҳар кӯшиши зинда шудан ҳамаш ба ӯ бармехӯрд. ва ростӣ ҳар қадар Челси зарбаи бештар мезад, ҳамон қадар ба истилоҳ рейтинги Сафонов боло мерафт. дар нимаи дуюм бошад ПСЖ ҳатто нуқтаи охиринро гузошт, голи сеюм. баъди он бозӣ тамом шуд. ҳатто агар вақт боқӣ мемонд, Челси аз ҷиҳати равонӣ шикаста хӯрд ва мухлисон фаҳмиданд ки дигар ин ҷо интрига нест. дар Лиссабон шабе гузашт ки аввал ба назар афсона менамуд, баъд афсона оҳиста оҳиста ба ҳақиқат мубаддал гашту дар охир ба фоҷиа барои як қаҳрамони ин мавсими Лигаи Чемпионҳо хотима ёфт. Будё Глимт бо бартарии 3-0 аз Норвегия омад ва чунин менамуд ки ҳама чиз таҳти назорат аст. аммо футбол баъзан бозии ҳисоб нест, ин бозии асаб аст ва дар алваледе асабҳои қавитарро Спортинг нишон дод. аз дақиқаҳои аввал фишори Португалиё девонавор буд. як гол, баъд дуюм ва вақте голи сеюм аз пеналти зада шуд, бозӣ аз нав оғоз ёфт. ин дигар футбол набуд, ин камбеки зинда буд. аммо дар миёни ин тӯфон як ном махсус садо медод: Никита Хайкин. дарвозабони Будё Глимт он шаб на танҳо бозӣ кард, ӯ ҷангид. севҳои пайҳам аз ҳама бозингари серкори майдон ва дар ниҳоят рекорд. ӯ аз Тибо Куртуа гузашта аз рӯи шумораи севҳо дар як мавсими Лигаи Чемпионҳо пешсаф шуд. аммо ба истилоҳ иронияи футбол ҳамин аст: ту метавонӣ рекордгузорӣ, вале дастаат баромадан наметавонад. бозӣ ба вақти иловагӣ рафт, аммо он ҷо дигар нерӯи Будё Глимт тамом шуда буд. Спортинг бо як камбеки таърихӣ ба марҳилаи чорякниҳоӣ меравад. Будё Глимт бо ифтихор, аммо ба дарди бузург аз мусобиқа берун шуд. Никита Хайкин бошад дастааш бохт, вале номи худро дар таърихи Лигаи Чемпионҳо навишта кард. мунтахаби Марокаш расман баъди 2 моҳ унвони чемпионии ҷоми миллатҳои Африқоро ба даст овард. охир Сенегал 2 моҳ пеш он ҷо чемпион шуда буд ку мисли як хоб аст. сенегалиҳо дар мусобиқа чемпион шуданд, ҷомро ба хонаашон бурданд. ба ҳар футболбози ин даста аз ҷониби роҳбарони мамлакат тӯҳфаҳои арзишманд дода шуд. маъракаҳои калони сиёсиву фарҳангӣ баргузор гардид. вале 2 моҳ пас занг мезананд ва мегӯянд ки ҷомро баргардонед, мо хато кардем. шумо не, балки Марокаш чемпион будааст. дирӯз ҳамин гуна шуд. расман ҷоми миллатҳои Африқоро ба Марокаш баргардониданд ва сабабаш дар ҳамон бозии финалӣ ҷангу баҳсҳои тӯлонӣ ва аз майдон барвақт баромада рафтани мунтахаби Сенегал будааст. коршиносон дар натиҷаи ташхиси 2 моҳа ба хулосае омаданд ки Сенегалро аз ҳаққи чемпионӣ маҳрум намоянд. аммо қиссаи аҷибтар дар атрофи як нафар мечархад: Браҳим Диас. ӯ ҳамон бозингаре аст ки дар финал пеналтии ҳалкунандаро аз даст дод, зада натавонист. лаҳзае ки метавонист ӯро ба қаҳрамон табдил диҳад. вале футбол бозии бо сценарияҳоро дӯст медорад. 2 моҳ пас ҳамон Диас аллакай дар майдони дигар бо Реал Мадрид бар зидди Манчестер Сити бозӣ мекард ва дар ҳамин вақт хабар меояд ки ӯ чемпиони Африқо шудааст. ҳамин гуна таъриху ҳамин гуна футбол. ҳоло акнун баъзе чемпионҳо ҳам тарсида меистанд ки ягон рӯз омада аз дасташон ҷоми чемпиониро нагиранд, махсусан Реал Мадрид. наход дар 15 Лигаи Чемпионҳо ягон тааш ба номардӣ набошад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.